ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 10 июн 2026 сол 10 дона хона астай. Нархҳо аз 95000 сомон, 135000 сомон, 160000. Хулоса бениҳоят нархҳои арзон. Одамое ки сум ҷамъ кардаен, иншоалло ки ягон хона аз наворо меояем бачаи азиз. баъдан барои қабули реклама чизе ки ҳастай дар шумо, шояд хона бошад, замин, мошин, квартира, барои реклама кардан дар WhatsApp роӣ кунед, ё ки омада ай пеш хушрӯ карда навор мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама мекунем, аз ҷумла 2 Instagram, Facebook, TikTok, Telegram, 4 YouTube канал. хулоса бачаи азиз, бетариф ба зудӣ савдо мекунем. дар WhatsApp муроҷиати навора шурӯъ мекунем. лайкотонро ҳатман монед, дар канали мо подписатсия кунед. бачо, навора шурӯъ кардем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. иншоалло дӯстон, ба дили пир муроҷиат кунед. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум, ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд. дӯстон, ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунед бачаи азиз. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудага бачаи азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пешафзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. хеле эълона омасай дӯстон, нигоҳ кунед. ассалому алайкум дӯстои азиз, мегам мо дар замин дар корай, аз Уртабуз 2 соти хай, 3 соти хай аз 55000 сомон то 70000 сомона мехарам, мегам. ина WhatsApp рақамҳои +7 991 762 94 74 WhatsApp дора. кадометон 2 соти 3 соти замин дорен дар Уртабуз бачако Ҳисорда, ина марамад то 70000 сума мехарам, мега сум наличи тайёрай. дар WhatsApp шон занг занед, кадометон дорем бача азиз. мега ба ман ростига хона лозим. хулоса ами зурам ҳами қадам мераса, чикор кунам? хулоса ана хоҳиши самимӣ аз шумо да, ба ман квартира лозим аз ҳудуди, яъне ки аз тарафҳои 80 100 қара боло то ба ҳамин нархи 300000 сомона масоҳатш боша. ами 40 ё ки 50 квадрат, ами 40 паё набошад да дӯстон, як ҳуҷрагам бошад мешад. аз ҳамин тарафҳои гуфтагим ай 80 100 қара боло аз ҳамин тарафҳо. агар дӯстон шумо дошта бошед бе тариқи реклама кардани ман, ана меодам клиенти тайёра бина ки шумо хона ки дошта бошед, бардорҷоно занг занед, рафта аз наздик бина хонаи шуморо, нарх наво тоғри бигира. агар ина марҳамат савдо кунед. дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равонкардан ки дар ноҳияи Фархор дар Болшевик қарор дорад. Карл Маркс меган ку ана ҳамуҷа бача азиз. 3 хонагай 14 сотиқ замин дора бача азиз. 330000 арзиш. марҳамат рақамҳои 10 30 ахираш номерои соҳибхона аз номи Сауду ТВ метонен дӯстон занг занед, хонаро харидорӣ кунед. муомила дорад дӯстои азиз, муомила мешавад. лозим боша марҳамат занг занед. бачако, кадометон мара мешнавен? ами дар SMS-ҳои шумо, мисол дар YouTube тон SMS меяд ки Сауду ТВ хонаи нав партоф ё ки Island Time роя
ҳамин навора дӯстон просто тамошо кардан осон ай, ине ки навора тайёр кардан беҳад вақт мегирад, монтаж кардан, ҷобаҷо кардан. ба ҳамин хотир чӣ гуфтанем, ҳамин тарафи дасти чап знаки лайк ай. касе ки маро тамошо мекунад хушо ба ҳолтон, ай шумо нисбат ба Сауду ТВ чия як лайк я дастгирии калон ай бачо. Просто бетарафем бисёримон. ҳамин навор лайк бигира ку дӯстон. Топ мерава, худо хоҳад ҳамин хонаҳо чон соҳибошонам ё. Дастгирӣ аз шумо хонаҳои арзон аз Сауду ТВ. 330,000 се хона 14 сотиқ замин занг занед. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 95,000 сомон деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликулда қарор дорад бачако. ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул духонагаҳай 7 сотиқ замин дорад. 95,000 сомонӣ қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ ҷамоати Деҳқонобод деҳаи Тоҷикобод. ду хона бо ремонт дар ду хона беремонт дар поёни замин канали калон мегузарад. об мушкил нест, ҳамсояҳо ҳама зиндагӣ дорад, ҳуҷҷатҳои 100% срочно фурӯхта мешавад. 95,000 сомон бо муомила. Ина канали калон дӯстон. маълумоти пурра рақамҳои 38 занг занед. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. ана ҳамин хона дӯстон 250,000 сомон ай. медонем ки хона дар ки ҷо ай. ин хона дар шаҳри Кӯлоб дар Шатал қарор дорад. се хонагаҳ ай, 3 сотиқ замин дорад бачаи азиз. 250,000 сомонӣ бо муомила. се дар хона, кухни, баня ҳамаш ҳаст, калидор, об постоянный свет ҳаст. мақсад дӯстон барои зиндагӣ кардан тайёрай, ҳама чиз ҳастай. хона дар тарафи рӯпарӯи канечкаи тангенои 7. одами харидор боша бо муомила мекунем. рақамҳои 5949 аз номи Сауду ТВ метонен занг занед, муомила кунед. овадидем бачаҳо азиз. 250,000 сомон дар Шаталай. занг зада бигиренаш. наворо чӣ хелай бачаҳо? нарх наво чӣ хелай маъқул шуд ё не? ҳамин баъзе хонаҳоро дӯстон соҳибмулкҳо мақсад ки менависа омада айпеш навор мекунем. ин видеое ки айпеш мекунем просто зурай медонед монтажаш. чорумин хонаи назди ҳавлигӣ бачаҳо азиз. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 150,000 сомон арзиш. хонаи фурӯшӣ 8 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, деҳаи Бустон, якум насос, ноҳияи Фархор. 8 сотиқ замин, 3 дар хона, об свет, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул, каҳхона, дегдонхона, ҳавзи 8тонага, гирдаш маҳкам, полни, дарвоза, хулоса медорои зиндагӣ мекунӣ. харидори аниқ занг занен, ради интерес просто нороҳатмон накунен. мактабаш наздикай. харидори нормални 150,000 бо муомила. занг зада дӯстон посоншен. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигӣ. нархҳоро бинем бачаҳо. дидем чӣ хел нархҳои зур. хонаҳои арзон нархҳои зур. се комнатагаи 2 сотиқ замин дорад. ҳамин хели хонаҳои арзон ай киҷо дар кортон ай дӯстон. ай кадом тараф хонаи арзон дар кор ай? комментария кунед. се комнатага 2 сотиқ замин, шаҳраки Шарора Ортабуз, шаҳри Ҳисор. 165,000 сомонӣ. хона ҳамин ҳолат. рақамҳои 2260 метонен занг занед, маълумоти боқимондаро бигиред дӯстон. 165. тарафҳои политехникум, баъдан мешавад Шарора, баъдан мешавад Ортабуз. хулоса мо ай политехникум рӯзи числаи 7 ё ки 8 рафтем. 2 хона ай Ортабуз навор кардем. ҳамин канали Сауду ТВ да мондагием бачаҳо. видеои пештара бинед. числаи 7-8 моҳи
ایون بینید دوستان این خانه 165,000 سوم با معامله داره بچه عزیز. میگذاریم با ششمین خانه نزدیک حولگی فروشه که 228,900 سومانی. خانه فروشی 2 کامناتا 4 سوتیق زمین در کلپیستا ناحیه ورزوب. خانه در ناحیه ورزوب دهه خوزواد کلپیستا شهردا نزدیک ای پارک صدرالدین عینی تخمینا 6 کیلومتر دور. 2 خانه کلیدور درون بانیا کухня میشوه. خانه قریب تمام شدگی برای زندگی سویت داره. آب امکانی گذراندن هست. خانه در بلندی بود هوای تازه. خانه 5 متر به 6 متر 5 به 3 هر دوش حاجت خانه بیرون ده حاجتش هست. 228,900 سومانی. زنگ زنین مسیحک نمیشه عزیز. و دوستان میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی. دوستای مهربان کوارتیرای فروشی است که یک حجرگاه کوارتیره در اتاج سوکولنی مساحت 38 کвадрат زوبایدوف 14А شهر بختر قرار دارد باشه عزیز. رقمای 1003 زنگ زنید معلوماتی باقی مانده را بگیرید. السلام علیکم. خانه فروشی واقع در شهر بختر نزدیک خانه کالج طبی دولتی، بیمارخانه شهری، دانشگاه ناصری خسرو، پارک شهری سامانی، کالج اینوواسیونی، بازار کلان و غیره. خلاصه در مرکز شهر قرار دارد. اتاج سوکولنی دوستان، اتاج سوکولنی شهر بختر زنگ زنین. باقی مانده معلومات خلاصه بگیرین. 230,000 حاضرش با سودای سوز دارد. سودا در سودا تیوی دوستان از شما دستگیری از ما نوارهای ارزان خانه‌های ارزان برای شما دوستان عزیز. دوستان میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که 142,500 سومانی. یک خانگاه کوارتیره در اتاج دوم در مساحت 24 کвадрат سر پولاک ناحیه یعنی شهرک روغون قرار دارد. سر پولاک شهر روغون 142,500 سوم. خیلی که شما دا معلوم ای دوستان امی قسمی درونی خانه ها را با چشماتون دیدستین. ریمون کردگی تیار یعنی که میشوه که در آمده زندگی کنین. اتاج دوم 24 کвадрат ای 142,500 سوم با معامله. اگر که لازم تون باشه مرامت رقمای 2200 دا زنگ زنین. و دوستان میگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. دوستای قدردان کوارتیرای فروشی در امی دوم یعنی که در اتاج سوکولنی قرار دارد. 2 کامناتا کوارتیره در سوکولنی اتاج 37 کвадрат در تتس قرار دارد. شهر بختر تتس داید عزیز یعنی که بختر نگاه میکنه. ارزش کوارتیره 135,000 سومون. 2 خانگاه مایدا در اتاج سوکولنی پادوال دومی نزدیک بزرگچه تتس. خانه در حالت коробка перегородка шкатур дора. در گلاونی تیرزه های بیرون زدگی ای پادوال دای بچه بو فکر نکنی یکم دیم سیم اتاج در پادوال. رقم های 58 و 57 زنگ بزنین معلوماتی باقی مونده را بگیرین. 135,000 سومون 37 کвадрат 2 کامناتا سوکولنی اتاج زنگ زنین. و دوستان میگذاریم به دهمین کوارتیرای فروشی اخیران ما. دوستای مهربان کوارتیرای فروشی است که در شهر ترسونزاده یک حجرگاه کوارتیره در اتاج پنجم مساحت 40 کвадрат شهر ترسونزاده یکمی میکرورایون یعنی که ریگری پیشینه یکم میکرورایون محله یکم. 247,000 ارزش با چیز چوراش فروخته میشود. رقمای 04 40
телефони соҳибхона аз номи Саудо ТВ занг занем бачаҳо. дӯстои қадрдон, навори мо тамом шид. Чизе буд ҳамаша навортон кардем. ҳатто рафта хонаҳоро аз пешам навор карда пешо кардем. баъзеш савдо шид, баъзеш мисол пакат залог гирифтагӣ, баъзеш савдо нашуд. хулоса ки аз мо навор аз шумо тамошо дӯстон. чизе ҳасте дар WhatsApp рӯй кунед. лайкотонро монед, дар канали мо подписатсия кунед. миннат дорем ки Саудо ТВ-ро шумо вақтона сарф мекунед, навораи моро тамошо мекунед. мардуми сарбаланди тоҷик зиндаву сарбаланд бошед бачаҳои азиз.